ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад. имрӯз 3 июли соли 2024 ва пешкаши шумо 6та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва дар имрӯза навормон мешавад. 3 хонага дар Ваданасос, 2 хонага дар Правсоюз бо таъмири нав ва 1 хонага дар 46 микрал ёни шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва фаврӣ дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон албатта ки обуна шавед, то ки аз наврҳои навимо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ ва фоиданок. дӯстони азиз, агар ба шумо студенческий билет дар Федератсияи Русия дар кор бошад ё ин ки шумо хоҳиши таҳсил кардан дар курсҳои омӯзиши забони русӣ доред, пас ба шумо акаи Самир Ҷумахонова тавсия метиҳем. Акаи Самир шумоя ба курсҳои забони русӣ дар Балтийский центр дохил мекунанд. ин курсҳо барои муҳоҷиро мебошад. курси забони русӣ 1 сола. метавонед дохил шавед ва ба ҳазур 1 сол бо ин ҳуҷҷат гардед. дар тамоми шаҳрҳои Россия истифода бурда метавонед. дӯстони азиз, сину сол ё ин ки зану мард умуман фарқ надорад. дарсҳо онлайн мегузаранд, яъне тариқи телефон, компютер. агар хоҳед даромада иштирок мекунед, агар ки нахоҳед фақат ҳуҷҷатша истифода мебаред. тамом дӯстони азиз, омадан ба дарсҳо шарт нест. ба ягон ҷо рафтанатонам шарт нест дӯстони азиз. фақат ҳуҷҷатотона дар WhatsApp-шон сурат гирифта мепартоед ва ба шумо тариқи почта студенческий билета равон мекунанд. ё ин ки агар шумо дар шаҳри Москва ё ин ки Санкт-Петербург бошед, омада аз дасташон аз пеши студенческий билета мегиред. дӯстони азиз, акаи Самир Ҷумахонов одами бо таҷрибадор, одами ба боварӣ, ба бисёр мардум кӯмакашон расидагӣ аст. дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. иншоаллоҳ кортона беҳтарин карда буд мекунанд. рақамошон дар рӯи экран, ссилкаи инстаграмшон дар описанияи видео ва дар комментария мондагием. ҳатман даромада аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ва чӣ хеле ки дар аввал қайд кардем, акаи Самир Ҷумахонов таҷрибаи калон доранд ва отзивои муштариёнашон дар рӯи экран. ҳазор омад акаҷон, ина мо биромадем алҳамдулиллоҳ 100% тинч. хуб майл акаҷон, аллоҳ нигаҳбон боша, худованд хорат накунад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳотии Гулистон ҷойгир аст. дар роҳи Свалка аз роҳи Душанбе ваҳдат 1 километр масофа дорад, яъне аз шоҳрои Душанбе ваҳдат 1 километр мебошад. дӯстони азиз, хона ним тайёр аст. як ошхонага 4 дархона дорад ва 6 сотиқ заминда ҷойгир шудааст. дӯстони азиз, масоҳаташ 6 сотиқ замин мебошад. нархаш 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, худи хона дар суратҳо маълум аст. хонаи ним тайёр аст. 6 сотиқ замин, 4 дархона дар ҷамоати деҳотии Гулистон, ноҳияи Рӯдакӣ, аз шоҳрои Душанбе ваҳдат 1 километр мебошад. 200 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Лоҳур, деҳаи Терак. ҳавлӣ иборат аз 60 сотиқ замин мебошад. 5 дархона дорад. аловхона, анборхона, 2 баня, 2 та ҳоҷатхона, ҳавзи 40 тоннага, оғили 2 ошхонага, 20 ба 4 мебошад. барқ ҳаст, об, чашма ҳаст, мегӯяд соҳиби хона. нархи ҳавлӣ бошад 150 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 46 47 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, 60 сотиқ замин, 5 дархона, деҳаи Терак, ҷамоати Лоҳур, ноҳияи Рӯдакӣ, ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз.
ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи паррандапарвар истиқлолӣ се мебошад. ҳавлӣ иборат аз 5 сотиқ замин ва 3 дар хона, ошхона, ҳаммом, анҷомхона, ҳоҷатхона дорад. хона техпаспорти шахсӣ дорад, ҳалномаи судӣ дорад. 300 метр аз хона масҷиди калон аст. аз роҳи калон гардиши фабрика то хонаи ҳамагӣ 2 километр роҳ аст. дӯстони азиз, ва ҳамагӣ дар масоҳати 500 метр аз хона мактаби миёнаи нав сохта шудааст. имсол фаъолият мекунад насиб. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ, боз каму беш муомила мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом TJ чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед, боз соҳибаш менависед ки хона бо обу барқ таъмин аст. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо каме ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорена тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар Ваданасоз ҷойгир аст. дӯстони азиз, доми партнёр мебошад ширкати сохтмонии бениҳоят хуб аст. дӯстони гиромӣ, яке аз беҳтарин ширкатҳои сохтмонии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ширкати сохтмонии партнёр. доми 18 ошшонага дӯстони азиз, сохтмонаш идома дорад. 3 хонага мебошад бо масоҳати 115 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои новостройка. худи бино чӣ хеле гуфтем аз 18 ошшона иборат мешавад. дар Ваданасоз ҷойгир аст, бениҳоят минтақаи хуб. нархаш бошад $72000, 768 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз ҷойгир аст, дар бинои новостройкае ки дар назди роҳ ҷойгир аст. 2 хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 9 ошшонаи бинои новостройка. соҳиби хона менависад доми лави раҳ, дом техпаспорт дорад. хона бо таъмири хуб, бо таъмири нав таъмин аст ва нархаш бошад 680 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, 2 хонага 60 метри квадратӣ дар 9 ошшонаи бинои новостройка. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар 46 микрорайон ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар 4 ошшонаи бинои Советӣ. соҳиби хона менависад срочно арзон кардем дар 46 микрорайон, доми панелни откритый лестница 4 этажка. хона таъмир дорад, отоплени оби гарм, мактаби 74-76 дар наздикии хона садик ҳаст. ҷош беҳтарин, харидори аниқда даруни хонада савдо мешавад срочно. ин ҳама гапҳои соҳиби хона буд. дӯстони азиз, нархи хона 305 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. боз хотиррасон мекунем чӣ сурат ва маълумоте ки мо дар навор мегӯем, ҳамаашон аз тарафи соҳиби хона дода мешаванд. дӯстони азиз, нархҳои хонаҳоям мо намонем, ҳама нарху наво, ҳамаи маълумот ҳамаш аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. вазифаи мо танҳо реклама кардан аст. дӯстони азиз, аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.